салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз ман мехоҳам барои шумо як эълон кунам. пеш аз оғози видео, ҳамаи шахсоне ки бо ман ҳамкорӣ кардан мехоҳанд доир ба намин хариду фурӯш, мисол ягон чизи фурӯшӣ доранд, хонаи фурӯшӣ астай, ё ин ки вай доранд ягон ашёи фурӯшӣ доранд, телевизор, холодильник, чӣ навай, чӣ беувай, ё ки ягон нуқтаи савдо доранд фурӯшӣ, материал, чизе ки боша, шумо метавонед ки дар анамин таги комментария нависед. Ман шумода номер метиҳам, дар онҷа бо гап мезанем. Рекламаи мо бепулай, мо номерои хитона мемонем вақте ки ҳамин чизи шуморо ба навор гирифта нишон додем. Номерои телефони хитона мемонем. Мисол шумо метавонед харидоро кати хитон вай кунед, гап занон карда чизи хитона, моли хитона пешниҳод карда фурӯшед. Бори дигар такрор мекунам, рекламаи мо бепул. Марҳамат, хоҳишмандо бо мо ҳамкорӣ кунед. Иҷада мавзи шумода ду намуд сандуқа нишон метиҳам, нархҳои ёра гап мезанам. Ино ҳардушон як моҳӣ истифода бурдагиянд, вале дар ҳолати хеле хуб қарор доранд. Анами сандуқи болобудагиш коричневияи рангаш 400 сомонаи нархаш, аз пешам кушода мешава, аз болоям, баъд поёнда бо як намуди дигаш буд саршавии видео да коричневӣ ози бо машмода нишон метам. Вай намуда 600 сомонаи мебелнияй беҳад арзон додастиянд. Марҳамат, шахсоне ки мехоҳед, ози ман имҷада номер мемонам дар таги видео, анамин номерода занг зада нархи наво карда харидорӣ кунед. Бинед анай поён коричневиша чӣ хел хушрӯвай, вай бо мебелнияй 600 сомон поён будагиш, сандуқи боло будагӣ боша 400 сомонӣ. Агар арзон кардан хоҳед ё ин ки ягон саволи дигар дошта бошед, занг занед ба ҳамон номеро, бо гап занон кунед. ози ман шумода бо дигар чизора пешниҳод мекунам. ба шумо агар писанд боша, марҳамат нависед ки чунин видео ба шумо писанд аст. ана иҷада боша гӯшпори балдоқи нуқрагии зард 100 сомон нархаш. ана вай номерое ки ман мондагим, ҳамин номерода занг занеду харидорӣ кунед. беҳад хушрӯвай калонай, ягон ҷош ягон чиштагӣ нестай, ҳамагӣ инам ҳами 1-2 моҳ истифода бурдагӣ ҳастанд. тамом. бинед чӣ хел хушрӯвай, 100 сомонӣ арзонай. ана ин намуд куртаи атласа ки бисёр ороишоти хушрӯ кардагиай, ҳамроҳи курта поча баъд тоқӣ дора. нархи атлас 300 сомон, размериш дӯстони азиз 48-50 барои занои мо. мисол марҳамат тамошо кунед, 48-50 размериш. атласи 400-500 сомонае, бисёрам атласи хушрӯвай худаш. баъд анами ороишаш 200-250 сом тоқа фақат ороишаш шидагиай. дарҷа боша ҳамагӣ шумода 300 сомонда пешниҳод мекунанд. марҳамат, касое ки хоҳонанд харидорӣ кардан мехоҳанд, ба анавай рақамое ки ман мондагием занг зада бо пурратар пурсед. ҳамаи чизое ки ман имрӯз пешниҳод мекунам, ҳамашон дар шаҳри Душанбе қарор доранд. касое ки мисол дар ҳамин шаҳри Душанбеян омада мисол мебинанд, аз наздик бо нархи наво карда харидорӣ мекунанд. бинед нигинои ами курта 3D задагиай сангош, тозаяй, материали сифаташ баланд, чӣ хеле мегӯянд. бо агар харидор бошед, омада хушрӯтар аз пеш бо мебинед. ороишам беҳад хушрӯ кардагиай. як нигиниро бинед, ҳамаша дастӣ кардагӣ андузандо. инам ороиши пеши куртара. марҳамат, харидоро метавонед ки вай кунед, занг зада пурсед. дуюм куртае ки пешниҳод мекунам аз шумода, анамин намуд куртаи чихол дорай, чихолаш дубайскияй, курта вишивка дора, беҳад вишивкааш хушрӯ. бинед нигинчошам тозаяй, ороиши пеши курта намхе нежни вай кадагиай, оро додаги шидагиай. нархи курта 250 сомон дӯстони азиз. размери курта 48-50. ҳамагӣ як бор ҳами куртара мисол пӯшидагӣ ҳастанд. курта поча ҳардушам чихол дора. ина шахсоне ки харидор ҳастед, марҳамат, ба вай рақамое ки ман мондагим занг зада пурратар бо дар бораи ҳами либосо пурсон шавед.
نبینید. با نزدیک شما نشون تیم پیشکی کرتاش بینید. بعد ویشفکوش بینید چه ویشفکوش نمیخه خشروای در نمیتنه تور امی ویشفکار زدگیان خلاصه همه خیلی مول ما هیچ کس مجبور نکردستم دوستانی عزیز کسایی که در محفلای مرحمت اومده پرسید انا این نمود با چخول درو هسته با اینا گلچه دارن چخولی ایشه از پپلین کردگیان هم پوچش هم کرتش چخولش از پپلین کردگیان با توقی دورای کرده رزمیری هم 4850 های نرخش 250 سومونی دوستانی عزیز البته که همه این برای که من امروز شما دا پیشنهاد کردم زنگ زنید با ارزان می شود بخت و نرخ نبو کرده از نزدیک اومده بینید تاقچش بین خیلی تاقچش خش رو کرده گیا انا این نمود هسته کرتای کمبختی سفید رزمیری 42-44 پایانای استینش چی داره گیپور داره پایانی لавдомани کرتاش бо ваям лавидоманшам гипюрай орододагиай кирта почаи бе тоқи нархи 150 сомон дар ҳолати хуб қарор дора анаи пеши кирта ороишоти пеши кирташ худаш анами метражниёи 50-60 сомона задагиай бинед чӣ хушрӯай доир ба кирто савол дошта бошед ба анавай рақаму занг зада пурсон шавед комбахти тозае дӯстони азиз касое да киртаи сафед дар кор боша марҳамат бинед анаи осиноша бинед чиқа гипюрош хушрӯвай давидоманшам аз анамин гипюрай марҳамат бухшутар тамошо кунед киртаи дигаре ки ман шумода пешниҳод мекунам анами намуд киртаи чихолдор размераш 48-50 остинаш 3/4 нархи кирта 300 сомонай дӯстони азиз шумо метавонед ки бо занг зада нархира арзон кунед баъд омада бинед ин навай ҳамагӣ як маротиба пӯшидагия тамом и кирта тоқиам дора кирта поча тоқияй касое ки мехоҳанд марҳамат омада бинанд киртаи дигаре ки ман шумода пешниҳод мекунам и киртаянами хел комбахти хамилёнӣ нархи и кирта дӯстони азиз 150 сомон кирта остин дарози хушро духтагиай размераш 42-44 шахсоне ки ами размероян на марҳамат кирта почаи духтагӣ 150 сомон бисёрам киртаи хушрӯвай ана ин намуд комбахт астай нархш 150 сомон кирта почаи размерош то размери 46 мешава вайш комбахташ тозаяй дӯстони азиз ҳар он чизе ки ман нишон додистам такрор мекунам ки ин нархҳое ки ман гуфтаистам бо ин нархҳо арзон мешаванд шумо бохтон савдо кунед бо анамин савдогар ана ин намуд кирта сари ҳастай сари ҳиндустониё нархи и дӯстони азиз 100 сомонай кирта поча бисёрам хушрӯвай размери 44-42 мешава касоне ки анами размероянд марҳамат бинед дар ҳолати хеле хуб қарор дорад навай ана бинед лавидоманша бинед чӣ хушрай чихолшам ҳаст почашам кирташам ҳардушам чихол доранд 100 сомон дӯстони азиз ана ин намуд кирта астай кирта поча ин нархш 150 сомон бо арзон мешава размераш 42-44 худаш дар ҳолати хеле хуб қарор дора нархш хеле гуфтам 150 сомонӣ
хоҳишмандо бинед омада боҳай наздик. касе ки мехоҳад аз наздик тамошо кунад. ана ин намуд хамелеон аст. хамелеон навай пӯшидагӣ нест. 150 сомон. размери то 46 мешава. 42, 44, 46 ам хеле размерай. бисёрам хушрой курта поча. набинед. духчам чақа хушрӯй. 150 сомони дӯстони азиз. марҳамат. омада бобинед. як намуд анамин намуд паплинай. паплин навай ягон бор истифода бурдагӣ нест. ира барои фурӯш духтагиан тайёр кардагиан. 80 сомон курта поча. размери то 46 мешава. бинед чӣ бо хушрӯ духтагия шистиклинка меган чӣ меганам хеле духтагия. марҳамат касе ки мехоҳа анамин намуд паплина омада харидорӣ кина курта поча. бисёрам зебо духташ. размериш 46, 42, 44 ам хе. ана ин намуд ҳастай хамелеон и 80 сомон. паплине ки нагуфтум намедум гуфтум нагуфтум 80 сомон буд вай паплин сафедам. ана мин намудам 52